тор фармонш дода омада истода айнамҷа фармон дода. саид мумин давронов сокини деҳаи шифочашмаи ноҳияи балҷувон ишора дорад ки ин минтақаи замини боғаш ҷанҷолӣ шудааст. ба гуфтаи ӯ мақомот бо сохтакории ҳуҷҷатҳо ва ба таври ғайриқонунӣ талош доранд 2 гектар боғи бунёдкардаашро аз дасти ӯ бигиранд. ӯ дар ин ҷо 5000 дарахт парвардааст ки 2000аш дарахти мевадиҳандаанд. ҳатто талоши нобуд кардани ин боғ дида мешавад. ҳамаи ҳами ку ҳамиҷода 70 та ниҳоли савзе ки пеш шалакай ҳо нау қадари буд мана ина марҳамат баридан дангал кан ба гирифтум бурдум ҳо науҷа талшон кардум уна ҳамаи ҳамун ниҳолои савзе ки алакай пеш ба самар расидагӣ буд ина марҳамат нигоҳ кунед оли чара. саид мумин давронов соли 2010 барои бунёди боғ аз хоҷагии зотпарварӣ ба номи сангак сафарови ноҳияи балҷувон 12 гектар заминро то соли 2030 ба иҷора гирифтааст. баҳси ӯ бо шоди балхи нозимов ки дар паҳлӯяш замин дорад аз соли 2016 оғоз шудааст. дар ҳар баҳс додгоҳ саид мумин давроновро соҳиби замин донистааст. ҳар як мақомот дар доираи ваколати худаш ҳуқуқи ҳал кардани масъалаи замина дорад. вақте ки ҳалномаи суд ё ки эътирози прокуратура ё ки амри прокурор мешавад, албатта ҳалли худам меёбад. аммо ҳукми додгоҳ ин баҳсро ҳал накард, зеро ба гуфтаи саид мумин давронов мансабдори бонуфузе онро доман мезанад. мувофиқи ҳамин ҳуҷҷатҳо мо дар ҳаминҷа боғ бунёд кардем. муовини раиси ноҳия иброҳимзодаи ҳасан додари азим иброҳим вазир омада ҳо анамо болои тор фармон дода ки айнамиҷа замина ҷидо кунен ҳамура бутен замина ҷидо кардан ҳамура додан бе ягон асос. охирон ҳуҷҷате ки аз сӯи кумитаи замини ноҳияи балҷувон моҳи июли соли 2021 содир шудааст, саид мумин давроновро ба ғасби 2 гектар гунаҳкор мекунад. дар ин нома омадааст ки давронов моҳи январи соли 2019 шартнома бастааст, аммо асли шартнома аз соли 2010 аст. юсуф саидзода раиси кумитаи замини балҷувон дар 2 тамоси телефонӣ баҳона пеш оварда нахост қазияро шаҳр диҳад. аммо ҳамтоҳои юсуф саидзода пеш аз ӯ ба саид мумин давронов ҳуҷҷат доданд ки замин моли ӯст. вале муовини раиси балҷувон дар ин қазия худи саид мумин давроновро гунаҳкор кард. саид мумин давронов ҳоло иддао дорад ки ҳуҷҷатҳое ки баъди дахолати муовини раис содир шудааст дар он сохтакорӣ дида мешавад ва онҳо ба ҳуҷҷатҳои асосии кумитаи замин мухолифат доранд ва мақсад ба гуфтаи ӯ аз дасти ӯ гирифтани 2 гектар боғаш аст. амри прокурорай кумитаи идораи замин ҳал шидагиай болои ӯ суд дида биромадагиай ҳалномаи суд дорем ки ҳамин замин ба мо тааллуқ дорад. баҳси замин дар тоҷикистон баҳси нав нест. сокинон дар ҳар шикояти худ аз дахолати кормандони мақомоти маҳаллӣ дар баҳсҳояшон шикоят мебаранд. саид мумин давронов дар пеш омадани ин баҳс раиси ноҳия ва муовини ӯ ҳасан иброҳимзодаро гунаҳгор ва манфиатдор медонад. маҳмуҷон раҳматзода, озодӣ, ноҳияи балҷувон.